Дорогие друзья, счет в противостоянии сборных команд России и Таджикистана становится 3-1. Впереди Россия. А мы представляем вам пятый поединок. Боевое самбо. Двухраундовый бой в весовой категории до 85 килограммов. И в красный угол клетки добро пожаловать боец, представляющий Россию. Встречайте, Виталий Куриленок! Синий угол. Добро пожаловать, боец из сборной Таджикистана. Файзи Топотов. Итак, в красном углу клетки бойцу 26 лет, официальный вес 83,5 килограмма. Неоднократный призер всероссийских и региональных турниров. Встречайте, кандидат мастера спорта из России Виталий Куриленок. И его соперник в синем углу клетки. Ему 21 год. Официальный вес 83 килограмма. Чемпион Республики Таджикистан по боевому самбо и смешанным боям. Двукратный чемпион международного турнира по джиу-джитсу и сборной Таджикистана Файзи Топотов. Спортсмен на середину, пожали руки. Итак, внимательно слушаем команды рефери. Затылок не работаем, позвоночный столб не бьем. Удачи! дар ин ҷо чун дигар намудҳои варзиш нест, инҷо намеомӯзанд якдигарро. дар ҳол ба ҳуҷум мегузаранд, бартариро ба даст меоранд то ин ки то охири рақобат онро дигар аз даст надиҳанд. ва варзишгари тоҷик ҳоло чанд зарба гузаронд, зарбаҳои бо даст. вале фурсат ғанимат аст дар ин ҷо. дар ин ҷо фикр мекунам ҳамагӣ таҷриба, кандак таҷриба ва аз ҷиҳати физикӣ бошад, варзишгарони тоҷик ҳам ҳеҷ монданӣ надоранд. ва зарбаҳои Файзи дастро дод. оҳо, халал расон. панҷара каме халал расон. шояд як усули хеле зебо албатта ба тахтапушт афтондани ҳариф мо бояд дар ин ҷо мушоҳида мекардем, вале ба ҳар нав ҳеҷ гап нест. ҳоло дар байни майдон ҳам шояд ҳамин усул боз даст диҳад ба варзишгари мо. маълум аст ки варзишгари тоҷик Файзи Топотов нерӯи изофӣ дорад ки метавонад пурра дар ин сабқат онро истифода кунад. ӯ бо як боварӣ ба ҳуҷум мегузарад ва то ҳанӯз ҳарчанд то ҳоло аз поён бошад ҳам то ҳанӯз кӯшиш мекунад ки нисбати ҳариф дар ҳамин ҳолат ҳам усуле иҷро кунад. довар хеле хуб назорат мекунад, бо диққат назорат мекунад то ки ғайри қоида ягон усул истифода нашавад. ва аммо умуман ягон усул дар ин ҷо истифода шудагӣ нест. ин ҷо мубориза барои мавқеъ аст ва дидем чун ягон усул иҷро нашуд аз ҷониби ҳарду варзишгар, довар маҷбур шуд ки довар маҷбур не, довар хоҳнохоҳ онҳоро ба по хезонд. ёдрас мешавем бинандагони азиз, довар дар майдон, довари дараҷаи байнулмилалӣ Владимир Болала. зарбаҳо бо пой хеле шадид, аммо варзишгари тоҷик ба ҳуҷум мегузарад. ҳоло усули гӯштӣ, усулҳои гӯштӣ тавре гуфтем ва мариш, тавре гуфтем ки ҳоло даст медиҳад ки дар байни майдон ҳарифи худро бо усули партоф, бо усули гӯштӣ бо самбо хеле хуб ошно будааст варзишгари мо. ана зарбаҳои Файзи
مغلوبیت همدستهای خود را میخواهد که جبران بکنند. بله ضربه های او ضربه ها با پوت را به خاطر میارد و شاید حالا حریف خود را تماما از دوام دادن رقابت محروم سازد. اصلا باید قوه خود را هم احتیاط کند، بهوده ضربه نزند چون فرصت یک ضربه بزند، چرا که اگر ضربه ها اشتباه شوند قوه بسیار صرف می شود و اما که در پیش باز 1.5 راوند دیگر است. اما آفرین ورزشگری ما همانو در هجوم است و این برتری را هیچ از دست دادن نمیخواهد. ضربه های اجرای عیناً آفرین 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 احسنت. انا اصولی دردی دو سه ضربه اون فرصتی خود را انتظار بود، اون داوی خود را انتظار بود، اون بختی خود را انتظار بود و چون این دست داد به او در حال اون را استفاده بود. آفرین. و کی گفت که تجربه ما کم است؟ بله بعد 3 باخت این ورزشگر توانست که ما را باز رو بلد کند، روی بولیده سازد و خوشحال نماید. احسن فایزی توباتوف. آفرین فایزی آفرین. Предпринимателя Абу Али Мардонова. Виталий Куриленок. Аплодисменты, дорогие друзья. И ваш победитель Файзи Тапатов. ما هم فایزی را تبریک میگیم، خیلی هنرنمای خوب نشان داد